ассалому алейкум дӯстони азиз, созе назен саломати хубай. Имрӯз мехоҳам шумода я материали фасона нишон диҳам итальянкои оригинал. Марҳамат, як либосаш дона да 150 сомон ая 150 сомон кассе оптом мегира, бо арзон мешава. аҷоиб качестваш хушрӯ. Марҳамат духтарако фақат аставка кати кор мекунем. Ина кассе да дар кор боша итальянский оригинал шута мепӯшен. Фасони бадай мана бинен рангоша ҳамаш хушрӯбай ҳозир якта ба якта ма шумода нишон метам. Кадомиш ки дар кор мешава ҳамин як сурат бигирен партоен духтаро скриншот кунем партоен дастафшик мебаратона занакай дастафшикнон. Ина гулча майдаш болотовый цветай бинен чихе хушрӯчай киртада необычный мебиёя фасон мебиёя. Ина метавонен духтарако скриншот карда равон кунен дастафшикати ма шумода ёра равон кунем. Бинен чихе хушрӯ мана аҷоибан дар ҳақиқат ҳам беҳтаринан. Ҳамаш итальянкои оригинал. Ибо дора дуюм сорт, лекин иное ки ҳозир мебинен сифатҳои хубуш гулои оригиналш. И дуюм сорташ буромад ё не ҳозир? Ҳозир дуюм сорташ набуромада будай. Ина ранг мада махлуш бинен чихе ранги хушрӯбай. Ами чия рангаш чинум дора? Я аҷоиба кайда хеле зеленкаги да ранги зеленкаги. Мана бад анаи ҳаста и тёмна сини ишаю ранги зеленкаги иш киртада хушрӯи бад меброя. Ана бад анаи гили випа ира то 300 ма мефурӯшана. Лек мана шумо ира метавонед ки 150 сомӣ бихарен. Беҳад фасонакан тамошобино. Дар ҳақиқат ҳам гулои випан гулои хушрӯан. Ина дар кортон боша скриншот кунед равон кунед мо шумода доставка кунем. Мана ино ҳамаш итальянкои оригиналан. Ана баъд иглша бинен духтаро иглам аҷоибот гули фасонай итальянка оригинал. Итальянка порсол ма худам истифода бурда будам. Беҳад маъқул шед, ҳам мулоимай ҳам обда намедроян. Ино игла бинен духтаро чихе гули фасон худам дамқа маъқул шед ами цветаш. Марҳамат, ина дар кор бошатона метонен як скриншот кунен равон кунен шумода равон кунем. Беҳад фасонак ҷада гул бисёрай ҳозир якта ба якта дар афти навор ҳамаша нишон метам. Ина нигоҳ кунен. Ина мучам ҳастай ишам хушрӯвай киртада платяда аҷоиб меброя. Ина қафошонам хелияй ишинам хелияй қафош хулас анам хел гулои фасон доран. Ина гулакои евростил мепурсиданд духтарако гулое ки ҳеҷ ке надошта боша. Марҳамат, аз инами итальянко ҳозирашда игло паделка набуромада будай. Барои ҳавай метонен ки дархост кунен. Инош чанд смеян? Ина духтаро ишам гули майдаи хушрӯ иш қиматтара? Иш чанда? Иш 180 сомон будай. дута расветка дора. Ина духтаро нигоҳ кунен аи сиёсафедаш ҳастаю анаи сирхш ҳастай. Лекин гули иям аҷоибот фасон бад материалаш хушрӯ. Беҳад материалаш хушрӯ. Як либосаш 180 сомонай. Ҳамаи ино бенигинан. Ҳо инаи ранги сиёсафедам дора. биё як тараф нишон диҳем. Ина духтаро сиёсафедшам ҳастай. Мана не наброрен базбин боша. Ина духтарако сиёсафедша бинед. биё 180 сомон инош нигоҳ кунен. фасонага духтаро ина хулас маъқултон шава. фақат як скриншот кунен равон кунен тамом мо шумода доставка мекунем. бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. хайр саломат бошен.